ассалому алайкум бародараҷони азиз, подписчикои муҳтарам, тамошобинои канали Саудо ТЖ, мардуми ютуб, мардуми дурай ватан. Имрӯз 17 декабри соли 2025 сол навори мошино, навори портерои фурӯшӣ, навори хечбеко, каравано, астраҷиё, тойотао, мерседесо баҳри шумо бача азиз. беҳтарин навор аз ҳамаи намуди мошино навор кардем. хушо ба ҳоли нафарое ки видеора хушу тамошо мекунаву мошинора адресаша гӯш мекунам. баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки дорен дар WhatsApp рӯй кунед, ман рекламаш мекунам. дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Somonteji ва Одноклассика ва дигар сайтҳо реклама карда фурӯшта мегузорем бача азиз. хулоса барои реклама ба дили пур муроҷиат кунед. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. Telegram канала ҳатман даромада подписатсия кунед бача азиз, подписатсия. дӯстон, Telegram канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед бениҳоят хонаҳо, замино, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, борҳои ҷамъ карда дорену хоҳиши ба ватан равон кардан доред, ба шумо ширкати Акай Хуршедро тавсиятон метем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. برای شما از 100 کیلو زیاد باشه اگر خودشون با ماشینشون آماده بارتون میگیرن انشالله پریما تاجیکستان بار برده میشه به دوشنبه، کلوب، فرخور، وحدت، نورک، دنغره، فرغون تپه، مومین آباد و واسه و همدانی و شهر توز و تیمور ملک، کلخوز آباد، اویالی، خراسان، فخرآباد، قبادیان، گراوتی، جیلیکول و دیگر سمت‌ها میروند. فقط به یگان مانع بدیل پر انشالله از زمین کانال ما Акай Хуршеда муроҷиат бикунем бача азиз. дӯстони азиз, мегзарем ба якумин Hyundai Porter Hyundai 2001 сол, соли барориш, истеҳсоли Корея, аз учёт баровардагӣ тайёр, коробкаш механик, дизел. хуб 65000 сомон нархш бача азиз, 65000 сомонӣ. телефоншо рӯи экрани шумо, телефон WhatsApp, шаҳри ваҳдат, ҳуҷҷат хуб дорад то охири моҳи апрел. ҳастаи харидори аниқ боше, муомила мекунам бо 65 та саудо дар болои капот Hyundai дар шаҳри ваҳдат. одамои серьёзни занг занед. ҳолати нахаду акада сум дар кор. ҳамин шахсият мега ки ман дар сум дар кора арзонаш мондум ки саудо шававу кори ма ҳал шава. нафарое ки портерхар ҳастен, Porter 1 ин амарамад варианти беҳтарин барои харид кардан, нархи дастрас. дӯстон, мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузови хечбек, объёмаш 1.6, сӯзишвориш газу бензин, ҳуҷҷатҳо буд шидагиай. адрес дар ноҳияи Восе, 34000 сомон нархш, муомилаи соз дора. иваз мешава ба ягон караван боша, алиши вариант дора. шояд пул битен, шояд пултон бита бача азиз. меган ки ҳуҷҷатҳош тамом шидагӣ, 34 та мегем муомила мекунем. одамое ки хечбеки састаяни соз кофтесен, ина марҳамат аз уми канали Саудо ТЖ ҳамроҳи соҳиби мошин чахчак кунед. рақамҳои ахираш дасти 21 44 занг бизанен, муомила кунен, бигиренеш. ноҳияи Воседа хечбек қарор дора баша азиз. дӯстон, мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Саньён Истана фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, объёмаш 2.9 дизелни, солаш 2000, 40000 сом. опши сета Истана ҳастае бача азиз. дуташ барои запчаст, якташ барои ҳай кардан. ҳамин ҳар сеша 40000 сум меганша. коробкаш механика, муомила дора. грузовой мега 8-9 литр аз худ дора. мотору 5 тагаҳай, простои кардагиай, коробка созай. ҳамроҳи худаш ду мошини ҳамихелӣ барои запчаст ҳастае бача азиз. ина марамат балонош пачка, утилизация дора, ҳуҷҷати солона надора. холодильникаш кор мекуна, фурёнаш тамом шидагиай. хай нафарое ки эҳтиёҷ ба ҳамин мошина дорен, ина занг бизанен, бигиренеш. се мошин 40000 сомонӣ.
дӯстон, мегзарем ба чорумин портери фурӯшӣ. Хундай Портер 2. Портери 2016 сол, соли барориш. нигоҳ кунед бачаҳои азиз. истеҳсоли Корея. Коробка механика. Дизелни. Мотор 133. 115,000 арзишиш, нархиш. Телефоншон рӯи экрани шумо, ватсапшон рӯи экрани шумо. Горои Душанбе, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Мошин берасходай, состоянии 100%, утилизатсия дора. ҳуҷҷатҳо тамом шудагай, срочно пул лозимай, камакак бо муомила мекунем. Халаденникиш кандагиай, яъне ки надора, баги ман мешава. Аз Корея омадагай, 5-6 моҳ истифода бурдагай, тамом. Бисёр истифода бурдагӣ нестай. 115,000 2016 Хундай Портер 2. ина дӯстон занг дар аниҳаи тараф бо дар доштааст. ина ҳамо халадиндуройда. Мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Бачака Opel Vectra B дути ҳастае ки дути 19,000 сум шид. нигоҳ кунед. 19,000 сомонӣ. Солиш 1996. Шаҳри Бохтар, Қурғонтепада қарор дорад. Бензини газ. Объёмиш 1.6 коробкаш механика. Мошин малярни кор дорад. Камбеш краска талабай дӯстон азиз. Медонед? Не ки 19,000 даҳи давр замони ҳозир ки ҳамин даним ҳамин мошино гарени қиматай акада сундакор савдош мекунанд. 1.6 механика, бензини газ. Шаҳри Бохтар, Қурғони Пешина. ҳуҷҷат утил надора, савдо мешава бачаҳои азиз. хоб лайкотонро гузорен, дар канал подписатсия кунед. оиди ҳар як мошин ҳамроҳи соҳибмулко масъя кунед. ин мошине ки дӯстон навор кардем 96 сол, дутиё хеле мягкӣ мегарданд. мошинаи вазминай. хай бо хитон далчи занг зад пурсоншен. дӯстони азиз, нафарое ки аз YouTube наворои Сауду ТВ-ра, наворои Сауду ТЖ-ра тамошо карда наметонен, мо махсус Telegram канал кушодем. Силкаша дар таги комментария ҳамин видео мегзорам. Гузарен тамошо кунед, подписатсия кунед. дар инҷа мошинора, хонаҳора, заминора, квартираҳора аддели бо маълумотош, бо качествои баланд, сифати баланд мемонем. иншоалло ки маъқултон мешава. ҳозир дороен дар Telegram канал подписатсия кунед. чизе ки мисол қабул мекунем дар канали Сауду ТВ, Сауду ТЖ, TikTok, Instagram, Telegram реклама карда фурӯш намегузорем. мақсади мо дар кӯтоҳтарин муддат савдо кардани молу маҳсулоти шумо бачаҳои азиз. дарафт тамошои навор лайкотонро гузорен. лайкҳои шумо сабаби болоравии наворо мешавад. чӣ қадар лайк зиёд шавад, наворо тоб меравад, худо хоҳад ҳамин хонаҳо, заминҳо савдо мешавад. ҳаракат карда бетараф набошен. дастгирӣ аз шумо, наворои ҷолиб аз мо дӯстони азиз. дӯстон, мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra дар кузови хечибеки то заҳаки фасонаки хушча. нигоҳ кунед ака. 97 сол. мошин ҳозир дар Душанбе мега. 33 мега анами состояние. Краска то заҳак, балоно средни, ҳолати нахаду. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бензини холӣ, объёмиш 1.6, коробка 6 механика. хуб, чӣ хеле ки мебинед, краско сарапӣ надорад. хечбек яъне ки кузовшон майдаҳак, мотор коробка созай, задагӣ даридагӣ надора, утилизатсия ҳаста 1 сола ҳуҷҷат дора. 97 солай анами мошин 33,000 бачаҳами навор ки кардам 3 соат пас фикр мекунам мошина занг назанем ки уже савдош тагиай. одамое ки тамошо кистен, нигоҳ кунед, агар ки 3 соат пеш боша, агар хубуш муроҷиат накунем бачаҳои 33,000 успет кунен, кадомитон мегирин ошно шавам. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин астраҷии фурӯшӣ. Астраҷи каравани 99 сол, 42,000 сомонӣ, 42,000 сомон транзит. мошин аз учёт баровардагӣ тайёр, навоздох. 99 сол. ҳозир астраҷи дар шаҳри Хуҷанд. 42 та, бензини газ. объёмиш 1.6 коробкаш механика. ватсап ахириш 0006 да занг бизанен. мошин дар ҳолати хуб, нахаду. моториш простой, зур. 4 та электропакет, техосмотр утил дора, балоно нав. хуб, мошин кориш камутум краска аст. айсон азиз, савдо дар пеши мошин, телефон қатъи савдо накунен. ватсап ахириш
60 да ватсап да пайвастай занг занед. дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин мерседеси фурӯшӣ. любителиҳои мерседес С-класс марамат қабулш кунед. 99 сол, шаҳри Бухтар Қурғани Пешина, 57,000 сомонӣ нархш. аз учет баровардагӣ тайёр на воздух. Бензини газ, объёмаш 2.4, коробка механика. рақамҳои 4 та 6 ахирш ватсапи оиди ами С-класс муроҷиат бикунед. ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора, қадду қомати фасон, мордоҳои нав қати, 4 балон нав, хадавои 80%, салонаш тоза ҳай, 4 та электропакет, печка, кондисионер кор мекунад 100%, автопилотам дора. краска сиёҳ, аз учет баровардагӣ таппа тайёр, 57,000 сомонӣ. занг бизанед аз нуми канали Саудотеҷе. Саудотеҷе ки фақат мошинои арзон навор мекунад. Саудотеҷе ки доимо хонаҳои арзон, квартираҳои арзон барои подписчикон навор мекунад. мегзарем ба нуҳумин Toyota Camry. Toyota Camry краскаи сафеди қадду қомати хушрӯ. нигоҳ кунед, 2005 сол, соли барориши ҳами Camry. Camry дар шаҳри Бухтар Қурғонтепа қарор дорад. 60,000 сомон, монитор, хуб краска сафеди ҳами ҳолат, бензини газ, объёмаш 2.4, коробкаш автоматика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳолати хуби техникӣ нахаду қарор дорад. 60 муомилаи соз карда мешавад. бензин газ камтар арзон бачаҳо азиз, заправкаш мекунед, кам расходак ҳай кардан мегардед. 2.4 кашиши беҳтарин, салон тоза, системаи музика зур, нахаду ҳолати беҳтарин. Camry 1 2005 сол, соли барориш. марҳама одамое ки Camry хар ҳастен, навора ё ки ватсап якара рӯишон кунед. рақамҳои 18 ахири номерои соҳиби мулк. дӯстон, мегзарем ба даҳумин Avensis Toyota-и фурӯшӣ. кузов универсал мегаку караваниш. Toyota Caravan как филдер бори. 2006 сол, соли барориш. Avensis бачаҳоз дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. 500 сумкам, 50,000 сомонӣ. дизелу дӯстон, хеле ки ҳами расходаш камайда дизела, ҳарчанд ки камтар қимат боша. объёмаш 2, коробкаш механика, салон тоза, сиденё кожа, вагон якдаст мошин, задагӣ нест, пешу пушт тоза, 4 балон нав, мотор суатбарӣ, дуд намекуна, утилизатсия ҳастай, салон кожа. хуб пеши сидении пеш мега камтар кор дора, малярни. савдо дар назди мошин, срочна дар 34 микрорайони шаҳри Хуҷанд. нарх 49500 сомонӣ. Toyota Avensis харода рӯи кунед ёки занг занед. 11 мошини фурӯшӣ. Lada Vaz Priora. ҳами Priora мегем, любителиёш ҳайҷош мехеза. Lada Vaz Priora 2014 сол, солои нав, 48000 сомон, кузов хечибек, шаҳри Душанбеда қарор дорад. Lada Priora 2014 сол, 48000, бензини холӣ, объёмаш 1.6, коробкаш механикай, ҳолати нахаду. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳолати беҳтарин. мотор, хадавои коробкаш 100%. мошин чӣ дора? мошин мотор дора, хадавои дора, коробка дора, дига чӣ надора. савдо дар назди мошин. Priora дар Душанбе 48000 болои капота мепартоен. ягон сум зачи мета мегирен, ҳай мекунен. номеро транзит аз учет баровардагӣ таппа тайёр, фақат ба номтон мекунен. ягон 600-700 сомонда номера мегирен, айру 120 мечиқенеш. ина марамат 48000 Lada Vaz Priora-и солои 2014 бачо. дӯстон, мегзарем ба 12-мин мошини фурӯшӣ. 2110 ранги Mercedes C-класс. нигоҳ кунед бачо азиз. Lada Vaz 2110 солош 2000. мошин дар Душанбе қарор дорад. 13500 сум нархш. ҳами қадду қоматш гарани хушроайда нигоҳ кунед. кузов седан, хеле аз вид мегӯи хеле хушрӯ, фасон беҳтарин. хай мошинои як советскиё, хай саднакни бо дигар. объёмаш 1.6, коробкаш механика. мошинача ҳолати хуб да қарор дорад.
мотор, коробка ходовой, 100%, 4 баллони нав, мошин умуман газа дидагӣ нестай, бензини қатъӣ гаштагай, утилизатсия дора, ҳуҷҷату бучидагай, срочна объёмаш 1,6 инжектор. Ами советскиё бисёрш моторошон инжектор айда бачаҳо. 13,5 сум ина марамат мошинчаи айвид чоткара метонен бихарем. мегзарем ба 13-умин санатаи фурӯшӣ. Хундай саната 2015 сол, соли барориш. 30,000 сомон. ҷошта занг назанен, гӯш кунем бо даст чӣ мегӯяд Саудо ТЖ. 30,000 сум 2015 дар Душанбе, бензини холи, объёмаш 2,4, коробкаш автоматика. мошин аз Америко харида шуда дар роҳ мебошад. нархи мондагӣ тоза нархи мошин мебошад. плюс мешава роҳгиро, плюс мешава растамошка. хуб, алоқа танҳо бо WhatsApp, рақами ахираш 0101 аз номи Саудо ТЖ. дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам, балечикои канали Саудо ТЖ, навор ҷамъбаст шид. имконият боша лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунен. чизе ки дорен, хоҳичи реклама дорен, дар WhatsApp рӯй кунен. канали Саудо ТЖ, канали Саудо ТВ дар хизмати шумо. барои реклама WhatsApp ма гузоштагиай.